Салом алейк бародаро, ина дарави сузанка сар шидина. Нигоҳ кунед хел масашаби 1 метр да як хубша зиёд метия. Ина марҳамат кунед, бовар кунед, тавсия метам бикори ҳами чиза. Нигоҳ кунед чӣ хел зур шидага. Бираби трактора гум мекунад. Я дараваш 20 рӯз 25 рӯз мекаша. Ина дарав ин мардум нигоҳ кун баландиша диде. Ина